Ассалому алейкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи ҷумъа қарор дорем дар молбозори Ҳоҷи Шариф, шаҳри Бухтар, собиқ шаҳри Фурғонтепа. Онаи бародар як гов харидааст. Барои лайк як кас бояд бибина бигзар апа. Хоб шириш чанд ка гуфтира? 5 литр гуфта харидагия якум. 14000 а? 14,5 сомонӣ савдо шудагия. Мусолаш буқача якум дусола гова. Савдо якумзо 14,5 сомонӣ харидааст. Нархи аниқ. Савдои аниқ якум мол. Ҳавол ҳайш кун. Бародаро савдо шуд як таи дига гови дусоладор. Шам гови соза бад нест. Гови ёштаракай. Ҳоз гусалашам нишон метем. Мана чочош дарози шуда. 16000 сомони рона савдо шуд. Нархои пешаи Рамазон. Манаи гусалаша. Гусалаш нар буда мода? Нара я? Гусалаш нара. Мукача. 16000 сомони. Ширша чанд ка гуфт? То 8 тара гуфта додагия дорад. То 8 литра шир. Намакон гусалашаш камдар мешавад. Манаи гов. Ай дута гови буғзам савдо шудагида. Дута як ҷоя 26. Дута як ҷоя 26000, 13000. Ҳардушам буғзи назди. Ай ки бурам. Як дига гови гусоладори ёш якум гусола. Гусолаш мода. Саҳар бега 7-8 литр шир дора мега. Саҳар бега 7-8 литр шир. Мана чочош. Нархиш 20000 мега муомила дора. Бозор чанд ка додар? Бозор 18000 кадешта. 18000 кадешта. Гови ёшак. Дар молбозори Ҳоҷи Шариф. Гусолаш мода чӣ хеле гуфтем. Мана гусолаш. Ина нархи барро барро. Баррои калон. Айшир буромадаги алафур эмпур. 2500 муомила дора. Ҳардуш хушхор. Бозор чанд кадака? Бозор 18, 1800 бозор кадагия. Беҳад барои бақувват. Я бо барро бародар 4 та барра барои средний. Не калон не майда. Ина айшир буромадаги алафур эмпур. Хоб 2000 муомила дорам бародар. 4 та ҳам маш нара. 2000 муомила дора. Бозор чанди кадака? 18. 1800, 1700. Айбайда камтарам кадагиам бародар. Пасшане ами баландша гап мезанам. Обина бародарои наи барро савдо шуда. 1800. Ҳамаш хушхора? Ҳамаш хушхор. На сия, на сур. Ҳамаш яҷоя 1800. 5 та барра. 1800 харидааст. Нархои аниқ. Натшхор. Ина бо барро. Нар мода? Ёш нарака. Ҳамаш хушхор будаст. 1800 муомила дора. Ози як кас савдо кадеста 1600 пурсидеста ӯзирашта додаги нест. Арсишам хушхор. Бор дига хушро тамошо кунед. Арсишам хушхор. 1600 пурсидеста додаги нест ӯзирашта. Наиҷа барро савдо шудеста бародарам. 5 та 6 та баррача. 6900 сомони ҳамаша якҷоя харидор кардеста.
Soybuş 7,5 намешавомеда. Ҳамаш яҷоя. Ина 6900 сомонӣ. 6 тара яҷоя пурсидеста. Инау калоша, калоша. 4 таша. Хоб, ина 4 таша. Якиними? Якиними? Якта мода, сета на. Якиними боша бигимега. 1300 надодааст. 1300 надодааст. 4 тара. Якиними боша бигиремега. 6 тара гуфтем нарша. бародаро савдо шидаем нави буқа барои бастан 12700 сомонӣ харидааст. Акнун барои санҷидан тарозу мондестанд. 12700 савдо шидагия. 244 килограмм. 244. 12700 савдо шид. Хутом плюс минус карда ҳисобша бироем. 12700. Буқам килобаркаш 48 савдо шид бародаро. 48 савдо шид 345 килограмм. 345 кило 48 вазни зиндааш. Бародаро намҷа 4 та буқа савдо шид. Ак ҳар якша кило штаёл монду. 47 сомонӣ савдо шид. Нам хел буқа ҳозир 47 48 хел ба ҳузур рафтаист бародаро. Нарх навои вазни зинда 47 48 ба ҳузур рафтаист. Бародаро буқои қазопӣ. Буқои қазопӣ пародаи гирефорд белаглов 17000 муомила дорам бо килобаркаш набудааст. 17000 муомила ҳаст. Айсшам тамошо кунем. Бародаро ин або буқои гирефорд. 3 та 5 та монда. 5 сараш монда. Амира саҳар 15000 ҳамаша яҷоя якас савдо када. Ҳозир 14000 якас пурсидеста додагӣ нест бародаро. 5 таша яҷоя. дар ҷабо калонош ҳаст. Ёам Қазоқистон омадага. Нарх навош 55 сомонӣ килобаркаш бародаро. 55 сомонӣ. Ино қариб тайёранд, боли. Қариб тайёранд. савдо шида бародаро буқа барои бастан. Буқа некин ё шай мегам. 16300 сомонӣ харидааст барои бастан. Ин буқа маълум аст ки пули калон мешавад. Вале дандони калон ровардагӣ нест, маълум аст. Бачаи ёшаи шохош давидагӣ нест, шохош. 16300 харидааст бародарҷоно. Ина савдо шид 2 та буқача якҷоя 12900 сомонӣ ҳардуш якҷоя савдо шид. ҷа бародаро ина сумошона ҳисоб дорам бародаро. Нархи аниқ
Tamam. Ana. Narxoy aniqu. Narxoy ohani. Savdo shida yaktay diga buqacha. 50 so'mshkam. 50 so'mshkam 7000. Qizil ha? Olam endi. 50 so'mkam 7000. Bu yaktay diga savdo shidaga o'z nishon aytdi. Barodaron aqni isha bine. Ishon hamunar savdo shidaga, neki kam tarak pir chopayda, kam tarak pir metova. Neki ayvayda so'za. Yam 50 so'mkam 7000 xaridasi ishon. Ина нархи буқо барои бастан 9000 муомила дора. 82 бозор кадеста. 8200 сомонӣ. 8200 бозор кардеста. Узрашти додаги нест. Бародаро якте дига буқа барои бастан, буқаи Карпат. 10500 мега муомила дора бозор. 85, 84 пурсидеста. Не хелам куне, байда мешида хели да. Ҳолати аслиш мунайяй бародаро. 85 кадеста бозор ҳозир. Саҳар мумкин баландтар када бошад. Бародаро навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Касе то ҳаминҷаша тамошо кард. Рақами 55 дар комментария ҳо бинависед. Дастгирра фаромӯш накунем бародаро. Лайкҳорам ҳаёт набурояд. Не дута буқачам савдо шид. Чанд шид ака? 50 фруктест я? Хайнорол савдо нашивад. Аммо гапи ча. Ям гапши дар комментария бинависед. Ҳатман мо мехонем.